салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як торти рақамиро бахшида ба иди артиши миллӣ тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст тухм, шакар, орд, маска, разрехи тел, крем ди лала ва об. Дар аввал мо ду тухмро гирифта бо шакар якҷоя мекунем. дар инҷо мо 100 грамм шакарро истифода бурдем. омехта месозем. Маскаро андохта бо дастамон ҳамин хел якҷоя мекунему хамирро тайёр мекунем. ордро андохта 200 грамм ордро андохта 15 грамм разрехи тел меандозему ҳамин хел хамирро тайёр мекунем. хамири тайёршударо ба 4 қисм ҷудо мекунем. ҳамин хел кулчача карда дар пишевои пилёнка мепеченему дар морозилник ба муддати 15 дақиқа мегузорем. дар инҷо то 15 дақиқа гузашта мо кремро тайёр мекунем. аллакай мо обро андохтем. 300 мл об ва илала 200 грамм меандозему кремро тайёр мекунем. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. ҳамин хел тайёр шуд крем. мо дар инҷо рақами 2ро ҳамин хел дар коғаз кашидем ва дар таги ҳамин коғази тафдон мондем. аз як зола як рақам тайёр мекунем. дар инҷо 2 рақами 2 ва 2 рақами 3ро тайёр мекунем. ҳамин хел рақами 2ро менависем гӯем бо хамир ва дар инҷо рақами 3ро низ ба монанди рақами 2 ҳамин хел мемонему аз болояш ҳамин хел тайёр мекунем. дар тафдон ба муддати 10-15 дақиқа мегузорем. мепазад ҳамин хел. дӯстои азиз, гуфтанем ки ин хело хамири резунак дар вақти гирифтан аз мо ҳамин хел чанд ҷояш шикаст гӯем ва ҳамин хел кремро гирифта ҳамин хел крем мекунем. хело бомазза, ҳатман тайёр кунед ба дӯстони худ. тӯҳфаи беҳтарин мешавад. бо хоҳиши худ метавонед бо мевагиҳо гул андозед. мо ҳамин хел орро додем бо посипкаҳо. рақами 2ро тайёр кардем. аллакай ҳамин хел рақами 3ро низ тайёр кардем. ба ҳама иштиёи таом як бори дигар табрик мекунам. касе бо мо пайваст аст бародаронро хайр. дӯстони азиз.